Салому алейкум, бародаро. Хушоматон ба канали ман. Марҳамат, якти лайк занитон, подписация фаромӯш накунтон, бародаро. Ҳамин подписация кунтон, ҳар рӯза хабарҳо, ҳар рӯза мин исфаранда хони фурӯшӣ, замини фурӯшӣ, ҳамин чӣ фурӯшӣ бошад, иншоаллоҳ хабардор мешавам. Бародаро, ҳамин акоманда якта ҳавли фурӯшӣ омадааст, 14-оманда, бо лекири 100 метр боло арелс. Ман ҳамин ба чишми худотон дидостон ҳамин 14-ҳуми главни дароганда раи калонанда мана ҳамин хона болош поштаги шикатуркаи нақс карагӣ, полоша карагӣ. иншоаллоҳ то охириша тамошо кунтону фақат лайку дастгирӣ мана фаромӯш накунтон, бародаро. ҳамин дастгирӣ кунтон, агар ҳарчиқи пешбар рафта мегирем, бародаро. мана светаш омдагӣ ҳавза шай, мана ин дара ҳавза шай, мана ин ҳавзи калонаш, бародарҷоно. ҳамин қариб 2 мошина об мегирад. ин дарвозахонааш, бародаро. мана ҳоли дарвозахонаша поштагӣ не, ин чердакаш, ин рӯи ҳавлиш. мана рӯи ҳавлӣ ҷои агар он мекарагия отдельно гирдиша бетонша рехта мондагӣ тайёр. ниҳолоша май, ниҳолоша шинондагӣ. агарчо ҷудо караги гирдоваргирд хона мекарагӣ одам бо иншоаллоҳ. мана ин пеши хона пурра пешаш калидор падвалашай, бародаро. ин дарвозахона дутта хона мобайнаш далис, пешаш пурра айвонча, мана ин падвалаш. то охириша бентон, худо иншоаллоҳ насиб кара бошад, ки насибаш бошад, иншоаллоҳ мегирад. ҳамин нагирифтанам якта лайка занто, якта одам баҳраманд мешад. якта одама ютубашро мебурад, мебинад, баҳраманд мешад, харидор бошад. албатта мана бинтон пони гирдоваргирд девор ҳама ҷош маҳкам, дарвоза шай, ҳавза шай, шикатуркаҳои карагӣ. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. мана медароем ин калидор, бародаро. айбонча мегӯем, мана калидор. потолокаш оли задагӣ не, неки полаш бутон светоша дароварагӣ пурра, фақат включателу розетка мечаспонад, тамом. сони дару трезвин хеле покорошаю. светаш омдагӣ пурра дароварагӣ. анимҷа оянда ки гирад дутарафаш хона ин мобайна ин далисча мегӯяд, ина ҳаммомча кунада мешавад. мисол ана ин полаша задагӣ, бародаро. полаш тайёр, потолокаш не, неки потолокаш оли тайёр не, полаш неки тайёр. ҳарду хонандам трезашай атрафи кӯча, атрафи пеш, мана атрафи кӯчаам ромондагӣ. ина ин ҳамон гуфтам ки ҳаммомча мекунанд. инишам мана ин дуюм хонашам, бародаро. полаш задагӣ тайёр, болош не. бародарҷон, нархаш 360 000 сомон. ин қимату ин хел гапу корҳои гуфта расиянд истода одамо ҳар хел гапҳои мезанну, як омада бенитон, бародаро. нархузнавоя исфарая действительно қима шудагӣ. хай аку ин нархҳои ман худам намонам. ин нархҳои соҳиби хона, бародаро. ман мегӯяд, ман мемонам. ман соҳиби хона не, ман просто рекламачӣ. соҳиби хона ҳама нархша мегӯяд, ман мемонам. 360 000 сомон бо арзон мешавад, бародаро. дорои 6 сотиқ, ин 14 микрорайонанда. номери телефон ин маги гам мезанитон 988 47 00 28. ватсапа шай, бародаро. занг мезанитон, ман бурда нишон медиҳам, шароитоша мегӯям. ман ин подвалчаш, бародаро. ин подвал.
این برادرها ҳар группҳо ба дили секундон якта одам гирад, кори ин одама буд мешавад, кори як хонахарам буд мешавад бародаро. Якта одам хонадор мешавад, якта одама кораи бутун мешавад. Нагид таги чоқутона якта лайка фаромӯш накунед, подписатсия албатта. барои дастгириятон як ҷаҳон ташаккур, миннатдор. номери телефон экрана ягон хел саволотон боша албатта нависитам ва ҷавоб медиҳам. худо нигаҳбон.